ассалому алайкум мухлисон ва ҳаводорони телевизиони Сафина. ин барномае ҳаст ки аз тамошояш шумо метавонед 24 соат ягон чиз истеъмол накунед, чунки барномаи мо ҳамин хел аст ки аз тамошои барнома ишками шумо сер мешавад. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо рӯзноманигор ровӣ нафаре аст ки ҳамавақт мо садояша мешунавему, худаша намебинем. ҳатто дар як барномае дорад интеллект шоу, дар ҳамун ҷо ҳам садояш асту худаш нест. Субҳон Ҷалилов, хуш омадед ба барномаи мо ва ҳамеша ҳамин хел чӣ мегӯянд, аз шунидани садои шумо, аз суханҳои шумо табии кас болида мешавад, чунки кӯшиш мекунед дар суханҳоятон ҳамеша ҳам шӯхӣ бошаду ҳам ҳазл бошад, ҳам хушгӯӣ мекунед, ҳам шеър аст. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккур мегӯям барои шумо. Шумо ҳам дига ман ҳис мекунам аллакай ҳамун овоз аз радио бинед, бисёр садои чӣ мегӯянд, дилнишин аст, садои хуб аст. Бар сурат таҷрибаи 24 сола дар радио фақат фикр мекунам ки ҳатман кори худ анҷом медиҳад ва ҳар нафаре ки таваҷҷӯҳ дорад ба садову ба барномаҳои хуби радиоӣ ва телевизионӣ, фикр мекунам ки як хотираҳои ширини аз радио ва телевизион дорад ва аз он ҷумла аз ин барнома ва ҳамон хотираҳо ёди ман омад ки як замоне ман мисли шумо аз ин тараф меистодам ва ҳоли дига аз ин тараф дар назди инаи печкаи бисёр гарм бояд биистӣ. Албатта дуруст мегӯед. Хуб, чӣ омода мекунем? Мо ду чиз омода мекунем бо назардошти он ки десерте ки омода мекунем бояд ҳамакак дар яхдон биистад. Мо аввал аз десерт сар мекунем ва баъд як ғизое мисли мастобаву ё биринҷобаву як чизи сабукак ки барои гармиё бисёр мувофиқ аст омода мекунем, ба хотири он ки ҳар як фасл хушбахтона ки дар Тоҷикистон барои мо имкон медиҳад ки вобаста ба ҳамон фасл ғизо тайёр кунем. Воқеанам ва чун ин кабудиву сабзавоти зиёд ки мо дорем, ҳама ино гуфтем ки манбаи витамин ҳастанд ва ҳам биринҷ ва ҳам ғизои озе мо тайёр мекунем ки аслан дар он равғана истифода намебарем ва инам аз як ҷиҳат хуб аст ва равғанам чизи хуб аст, лекин ба ҳар сурат як меъёри муайян дорад ва мо дар ин барнома дар ин ғизо истифода намебарем. Хуб, биринҷова гуфтем, дар охир тез мекунему? Албатта ин вобаста ба завқи ҳар нафар ва ин ғизое ҳаст ки дилхоҳ нафарон ба он таваҷҷӯҳ доранд, истеъмол мекунанд ва ҳатман ба меъдаи шумо вазнинӣ намеорад, рӯи шуморо болида мекунад ва ҳам дар нигоҳ доштани вазну дар нигоҳ доштани ҳолати рӯитон бисёр мувофиқ аст. Хуб, биёед оғоз кунем. Биёед шурӯъ мекунем. Мо аввал аз десерт. Десерт медонед, ман ба хулоса омадам ки аслан агар дар ин барнома мо бигирем ҳар чизе ки воқеан бисёр қимат аст ва ине ки имкон мардум имкон надоранд ки харидорӣ кунанд ё ҳама имкон надорад, ин он қадар хуб нест. Барои ин мо дар десерт чизоеро интихоб мекунем ки бисёр сабукак аст ва ин ҳамин ҷуворимакав ва ҳамин ғизое ки ғулачҳое ки аз ҷуворимака аст, як чизи бисёр арзон ҳам ҳаст, дар бомаза ҳам аст, воқеан бомаза аст. Мо аз ҳамин чиз омода мекунем, яъне ки чӣ тавр тайёр мекунем. Мо инҳоро аввал ду қисм, се қисм мебурем, ё ду қисм ё се қисм. Хуб, дар як зарфи алоҳида биёед мо шурӯъ мекунем. Як зарф. Шумо барои ман кӯмак мекунем. Бале, ман имрӯз ҳам аз шумо чӣ мегӯянд таҷриба мегирам, ҳам не, воқеан шумо аллакай устод ҳастед. Ба хотири он ки заминаи бисёр хуб ва фароҳам оварда буд ва худи шароити хонаи шумо, муҳити эҷодӣ бисёр таъсир мерасонад. Саломат бошед, саломат бошед. Хуб, ин кадом корт ба шаклин корт барои? Хуб, корт ҳаст майдатар аз ман ва мегирам калонтар. Мо чӣ кор мекунем? Биёед маслиҳат мекунем ки ба се қисм ҷудо мекунем. Ба се қисм мо ҷудо мекунем. Ҳарчи хурдтар бошад. Хуб, барои ки барои бинандаҳо шавқовар бошад, ин десерт аст ва мо ба се қисм ҷудо мекунем. Ба се қисм ва ҷамъ мекунем ҳамаша. Чормағз мо дорем. Чормағза мо албатта мекубем ё аз блендер истифода мебарем. Майда мекунем, барои болои он мепошем. Ва баъд камакак оли мо равғани маскам дорем. Якҷоя бо ҳамин қиёми шир ки ширин аст омехта мекунем. Ва ҳама ин як муддат бояд дар яхдон биистад. Барои ин мо аввал аз ҳамин сар мекунем. Хуб, акнун пурсем ки имрӯз фаъолияти шумо, корои шумо чӣ гуна аст? Хуб, ман қариб як сол аст ки ине ки ба корои ба фаъолиятҳои дигар, ба камакак ба видео барномаҳо машғул ҳастем ва ҳам дар донишгоҳи шабакаҳои иҷтимоӣ. Бале, ҳам дар донишгоҳи миллӣ мо як чанд вақт пештар мо
кӯшиши навиштани рисолаи илмиро ҳам карда будем ва баъси унвонҷӯ дар донишгоҳи миллӣ будам ва анҷом ёфт муҳлатам ва чун вақт бисёр дар радио сарф мешуд вақто мо фурсат ёфтем ки кам-кам дигар ба ин кора машғул шудем. Бале, дуруст. Ва ман медонам ки шумо шеърам менависед. Кам ин дигар барои сабуктар шудани баъзе масалан ҳолатҳо барои гузаштани баъзе ҳолат. Ин хуб аст албатта ва ёд дорам ки ҳамун шеъре ки ҳамун китобе ки ба ман дода будед дар ёдатон бошад. Ман гирифта будам аз шумо як китоб. Фикр карда будед дар ҳамун китобам бисёр як шеърҳо дар бораи модар буданд. Рубоёт, дубайтиҳо. Дуруст ва хайрият ки баъд аз гирифтани ҳамун китоб як озмун шуд дар бохтар имрӯз. Дар ҳамунҷо ман иштирок кардам шеър дар ҳамин вобаста буд ба модар, бале, дар васфи модар. Аз ҳамунҷо истифода бурдему сазовори ҷоям гардидем. Беҳтарин. Албатта аз шеърҳои шумо. Хуб, ин аз аввал буд ҳамин хеле. Мо рости худи ба радиои Тоҷикистон омадани мо дар миёнаи солҳои 90 бигем агар ё дар солҳои 97-98 ба радиои Тоҷикистон омадани мо сабабаш ҳамон навиштаҳои хурд таронаҳо, қиссачаҳои хурдакак буд, таронаҳо махсусан ки баъди як муаррифӣ моро овард ба радио. Яъне сабаби асосӣ ба радио омаданам ҳамин чиз буд. Ва дигар як муддат бо гузаштан ба радиоҳои шакли нав ё радиоҳои хусусӣ дигар мо фурсат надоштем барои ин чиза навиштан. Ва ҳудуди намедонам шояд як 18 сол 19 сол чизе нанавишта будем, на тарона, на кадом як рубоӣ, дубайтӣ, ягон чиз. Хуб, хулоса ҳамон ҳодисае ки шумо дигар медонен сабаб шуд ки бозам ҳамон ғамҳо рӯ бизананд ва мо бо ин тарз як андоза дарди худ сабуктар кунем. Албатта. Дуруст. Хуб, чӣ кор мекунем? Мо зуд камакаки дигар агар ҷувори макаро реза кунем мо Михел? Ба фикрам ки бисёр дуруст шуд. Шумо ҳам як бибинед ки чӣ хел намуди зоҳиришам бисёр зебо мешавад. Албатта. Ба мазза будани он аз ҳамон варёнкае ки ҳаст ва аз чормағз ва аз ин чиз бисёр вобаста аст. Фикр мекунам бисёр бомазза аст. Агар ҳамин фикр мекунам кофӣ аст ин бинандаи азиз. Ин чиз бисёр арзон аст. Мегирен ҳамин ғулачаҳои ҷувори макаро. Бале. Ва баъди он ки шумо тайёр карден равғани маска ва ҳамон варёнкаро якҷоя ҳамон қиёми ширро, қиёми ширинро хуб онро ҳамроҳ мекунем болои чормағз. Вале мо чормағзам бояд бикӯбем. Аз блендер бояд чормағзро ё метонем кӯбем ё? Бале, бо даст ҳамин корро анҷом додан мумкин аст. Ва мо як қисмаша мегирем. Вақте ки зиёд бояд набошад. Хуб, шумо тамошо кардед ки дар гузашта мардум чӣ хел мағзро майда мекардан медонед, не? Бале, бо санг, бале. Сангҳои махсус буданд ва ҳоле ҳам калом як шабакаи телевизионӣ баъзан вақте гап дар бораи ҳунарҳои мардумӣ меравад, ҳамин чизоро намоиш медиҳад ва бисёр ҷолиб ҳам ҳаст бо санге ки вохирам тухмшакл аст ва ғелондани он ҳатто аз ҷониби як зан модарам бисёр имконпазир аст ва он ҳамин корро анҷом медиҳанд ва санг як вазни муайян дорад ки пахш мекунад. Бале. Хуб. Беҳтарин. Хуб, метонем ки аз блендерам Михел. Ана. Тамом, беҳтарин. Бахшат тамоми таҷҳизот ва техникае ки дар ошхона ҳаст, ин ман тахмин мекунам ки барои кӯмак ба занҳо аст. Ба занҳо аст, албатта. Барои мардҳо ғайр аз перфоратор ва арраи барқӣ кифоя аст. Медонед, як нафар аз телевизиони Сафина имрӯз пурсид ки ки аст имрӯз меҳмон дар барномаи Лазиз. Ва ман гуфтам ки имрӯз ҳастан Субҳон Ҷалилов. Ва дарҳол онҳо гуфтанд ки бринҷома мекунам. Ман гуфтам гуфтам ӯ фақат бринҷома мекунам. Ман бори аввал дар ин барнома иштирок мекунам. Бале, бори аввал, вале тахмин мекунам ки дар ин ҳаво албатта агар шумо худро маҷбур кунед метавонед ки қурутову чизам истеъмол кунед ё равғанин. Лекин
бар сурат агар шумо ба ҷони худ ҷабр кардани нестед пас бо сабзавоту бо тавсияи Зуфрун Ҷалилов бринҷо. хуб мо қисман десерти мо омодааст мо бояд ки варёнкаро мекушоем гуфтем ки варёнкаву равғани маска бале инора мо бояд ҳардушо омехта мекунем камакак дар ҳарорати гарм ба хотире ки ҳам тестар тайёр мешавад ҳам мо бояд камакак лат бизанем бахале то ҳамон якҷо шуда нашуд аввал биёд аввал ина якҷо мекунем ин бисёр ё ки мо метавонем ки якҷоя парк кунем ба хотири чӣ ба хотире ки ҳоли вақте ки гарм мешавад тез об мешавад об мешавад албатта биёд якҷоя мекунем омехта мекунем хуб бошад умуман ман ҳамин дар тамоми барномаи шумо мебинам ки як латифаам мегӯед шумо вобаста ба ҳолатҳое ки ҳастанд вобаста ба ҳолатҳо баъзан вақт дар маҳфилҳо дар тӯйҳо баъд пайдо мешавад яъне аз чӣ гуна ки мегӯянд ҳамин ҳаҷви хубтар аз даҳони халқ гирифта мешавад аз ҳамун ҷо яъне аз даҳони халқ аз тӯи маъракаҳо ҳамҷо ягон аз ҳолатҳое ки пайдо мешаванд аз баъзан баъзе суҳбатҳое ки ҳастанд ё баъзе коро ки миёни худи ҳамсуҳбатҳо ҳамкоро мешавад ин мисли як латифа мешавад саломат бошед ман шунида будам аз як нафар ки ҳамон вақт бо шумо ҳамкорӣ мекард таҷрибаҳои иҷтимоӣ мегузаронид дар берун баъзе пурсишҳо баъзе чизо як вақт буданд ҳамон чизе ки ҳоли баъзе блогерҳо анҷом медиҳанд бале шумо сира дидед на отахон чӣ хел аст вақте ки дидед ки камакак гарм мешавад шумо ина мебардоред шумо албатта метавонед ки ира пастар кунед ҳозир ина нависан дар кор лекин камакак бардошта ягона анҷом медиҳед ва намесӯзад яъне ки маънаш ки намесӯзад хуб ман бисёр мехостам ки бисёр ҳал шавад ҳамин чиз ва ин қошиқи мо камтар қолай нест барои коро асосан баъзе таҷҳизоте ки масалан мисли миксеру ин чизо аст дар он тезтар мешавад агар бинандаи мо миксер дошта бошанд дар миксер мепартоянд ва ин дар чанд сония чӣ мешавад омехта мешавад албатта баъди гарм кардан ба хотири он ки ин медонед мисли як хӯрок аст ку умуман дар деҳаҳои мо дар ноҳияҳои мо бисёр маъмул аст ки аз шир мепазанд бо чормағз дораду отала меган ина не мо масалан отала мегем отала монандӣ дорад ба варёнка урам ҳамин равған аст бале шумо метавонед хомӯш кунам хуб вақте ки тайёр мешавад мо камакак интизор мешавем ва болои ҳамин ғулачаҳои ҷуворимака мерезем ин десерт аст ширин аст ва камакак равғани маскам дорад ва хушмазза мекунад ина худи ҳамин ғулачаҳо бисёр ширин ҳастанд ва бозам қиёми шири ширинтар фикр мекунам ки ина боз болаззаттар мекунад фақат шарташ ҳамин аст ки бояд дар яхдон дар ҳарорати сардӣ як муддат биистад ва мисли он ки чакчак ҳаст ку масалан шумо метавонед бо як чизе пахш кунед ва мисли он ки ҳамин чакчаке ки баъзан вақт занҳо тайёр мекунанд монанд мешавад ба ҳамон ине ки ба ҳамдигараш мечаспад чун ин ширин аст часпак аст ва мечаспад ва шумо метавонед ки ҳамина баъди он ки тайёр шуд аз қолаб бигиред дар рӯи як тақсимча ва метавонед ки бурида баъд истеъмол кунед бисёр чизи бамазза ҳам аст ва як ширинӣ якун баъди ғизо десерт бахалем ман агар шумо чӣ хел аст дидед агар шумо хостем ки ғизоотон бомазза шавад шумо ҳам чизое ки табиӣ чизое ки тайёр мекунед ба он албатта баъзе йогурту баъзе чизои дигарро илова мекунед мешавад бисёр аҷоиб ёддас мешавам ки ин ҷо як ҳамон варёнка аст бахале ва равғани растанӣ бале хуб ина шумо ҳолиам бояд то ҳар пахш кунам михел бояд бале ин бояд ҳам тунук бошад ҳам ба ҳама ҷош бояд расад бале баробар бояд расад ина камакак шумо бо ягон чиз чӣ кор бояд кунед пахш кунам бале камакак хуб пахш мекунем аслан вариантҳои дигари омода кардан вуҷуд доштааст масалан ба ҷои худи сугушонка чизи дигарам истифода мебаранд мисли қаймоқ намедонам бо кадом чизи дигар лекин ба ҳар сурат тахмин мекунам ки варианти хубаш ҳамин аст мо бояд дар ҷои сардӣ монем ва аз пушти ғизои дигар хуб бале дар яхдон мегузорем бинандагони азиз
ва мегузарем ба хӯрок. ба хотире ки ғизо тезтар тайёр шавад, мо аввал обро меҷӯшонем, баъд ворид мекунем. Вагарна дар ҳамин дег ҳам ҷӯшондан мумкин аст. Чун камакак ғафстар ки аст, вақти зудтар меравад, мо дуруст мешавад агар обро ҷӯшонида ба дег ворид кунем. Хуб, обам ман мондам онҷо ҷӯшидан мегирад. Фикр мекунам ки ин камӣ мекунад. Боз мо метавонем ки барои 2 литр 1 пиёла биринҷ истифода барем. Камакак аз нахут ва дигар аз як дона аз кабудиҳо. Хуб, беҳтар. Кабудиҳо дигар. Аввалтар аз ҳам бояд об биҷӯшад. Ба он мо биринҷа ворид мекунем. Камакак меҷӯшад вақте ки биринҷ мебинем ки қариби пухтан аст. Баъд дигар мо кабудиҳоро чӣ илова мекунем. Хуб, обам мерезем дар дег. Ана, окей. Дегам ҳарораташ баланд аст, тавсида аст. метавонем сарпӯши дега монем ба хотири тез ҷӯшиданаш. Хуб, ман мехоҳам аз шумо пурсам ки ҳамин нақшаҳое ки буд, мисол чӣ мақсадҳое ки монда буд аз ҳамун хурдӣ, аз давраҳои ҳамун донишҷӯӣ, яъне имрӯз ба ҳама расида. Зиндагии ин гуна аст ки шумо барои ҳар як этапи зиндагии худатон орзуҳои нав пайдо шудан мегирад ва шумо баъзе нақшаҳои дигар пайдо мекунед. Масалан, тасаввур кунед ки оли як нафари 5-6 солар агар шумо пурсем, фақат орзу дорад ки як велосипед бихарад. Бале. Оли агар вай бузургтар мешавад, донишҷӯ мешавад, орзу мекунад ки дар шаҳр хона дошта бошад. Баъдтар орзу мекунад ки мошин дошта бошад. Яъне бо гузаштани сол ва давраҳои зиндагӣ орзуҳо иваз мешаванд ва оли мо агар орзуҳои ҷавонимонро қисман амалӣ карда бошем, дигар вақте ки пир шуда истем остоста, дигар орзуҳо бояд пайдо мешаванд, дигар боз хоҳишҳо пайдо мешаванд. шумо медонед ки то моҳ дастатон намерасад, вале бояд кӯшиш кунем. яъне ки як баъзе чизакое ки маъниш ин аст ки шахса барои анҷом додани корҳои бузург таҳрик медиҳад. ба назар биринҷи майда бисёр тоза метобад, вале як бор аз назар мегузаронем ба хотири он ки пайдо шудани кадом як сангчаҳо зери дандон баъзан вақт бисёр нороҳаткунанда ҳам ҳаст. рости бисёр чизое ки масалан барои мо осонтар буд тайёр кардани мурғ, тайёр кардани масалан бо истифода аз каду. шумо кадуро мегиред, дарунашро мекобед. айнан ҳамин ғизоҳоро онҷо албатта гӯшт дар кор аст, камакак равған дар кор аст, ҳама гуна сабзавотҳо ҳам сабзавот бале мечинен ва сарпӯши ҳамун кадуро шумо аввал ҷудо мекунед. баъди ҳамаро чиндан, ҷобаҷо кардан, равғану намедонам иловаҳо, адвияҳо ва ҳар чиро илова кардан, шумо сарпӯши онро мепӯшед ва ба тафтон мегузоред. медонед ман 2-3 соат бояд дар худ меҷӯшаду ҳам шарбат пайдо мекунаду аҷоиб мешавад. ё бо истифода аз фольга анҷом додан мумкин буд. мурғро мегирем. мо дар ин барнома чанд бори кор анҷом додем. ин ғизоҳое ҳаст ки ира воқеан ҳамин ғизоҳоем ки мо тайёр мекунем шумо албатта тайёр карда метавонед. вале ба ҳар сурат чун мавсими гармӣ ки аст, оли бисёр гармӣ тоқатфарсо буд имсол, фикр мекунам ки ин ғизо сабуктар аст, беравған аст ва на фишори шуморо баланд мекунад ба қавле ва на ба меъдаатон ба қавли вазнинӣ меорад. сабук аст. бале истеъмол мекунеду шаб хоб рафтанам душворӣ намекашед. ёди ман аст ки аз сафари амрико моро ба як ошхона бурдан. ошхона ва барои мо ҳам шӯрборо бисёр ёд кардем дар ҷа. гуфтем ки ягон чизи сабуктар барои мо биёрем ва барои мо ғизо вардан аз каду зард буд. ва ман вақте ки як қошуқ истеъмол кардам бисёр бомаза буд. ба ман ба тарҷумон гуфтам ки шумо як бор пурсед ки чӣ меравад. гуфт ки ҳозир ман мепурсам ва рецептро барои шумо медиҳам, тарзи таҳияи он ғизоро. ва хулоса баъди маҳфил мо дигар фаромӯш кардем ва аз интернет ина ёфтан мумкин аст ки бо истифода аз каду ва баъзе иловаҳои дигар шумо метавонед ки беҳтарин ғизоро тайёр кунед. ва ин қадар хушмазза буд ки аз ёди ман намеравад воқеан. то ҳозир. бале. хуб, агар мешуд каду мо дар ин ҷа мепартофтем. медонед дар ин ғизо мардум медонед каду илова метавонад. бале, кадуҳое ки ҳастанд ин қадар оли нопухта аст. нопухта ҳастанд. бале. ҳамин донагиҳо ҳаст ку масалан баъзе лӯбиҳое ки оли то охир тайёр нашудааст. лӯбии сабз аст, дар мағозаҳо дар бозорҳо ҳаст. ина мешавад ки илова кард. шумо қаламфури болғоиро риза кардед, кабудиҳо боз фикр мекунам ки камакаки дигарам бояд бошад, кабудиҳа зиёдтар бошад. медонед мо агар зиёдтар шид ба чака илова мекунем. хуб, бинандагони азиз, анакнун
биринҷро гирифта ба дег мепартоем аз хафояш ҳама гуна сабзавотое ки реза кардем. баъд ён ки камакак албатта меҷӯшад. меҷӯшад. Хоб бошад. ақаллан нимтайёр мешавад ва мо баъд идома мекунем ҳамон чизе ки реза кардем. дар ду шакл партофтан мумкин аст. Камакак масалан мо метавонем ки баъзе сабзавотро камакак калонтарам реза кунем. чихеле ки мо помидорро камакак калонтар, масалан булғориро камакак калонтар. Як дона сабзиро метавонем мо камакак калонтар. Пиёз метавонем. Як дона бале пиёзро мо медонед ка мепартем пиёзро. Хоб. вақте ки қариби тайёр мешавад, ин пиёз агар дар қисмати охир об нашаваду, яъне ки ҳамин нимпаз боқӣ монад, садои ҳамон бисёр қарапаст барояд. бале ҳамон вақт бо маззатарам фикр мекунам ки бо лаззатар мешавад ба назари ман. бале гуфтем ки ҳамон оғози кори шумо буд аз радио. бале ки буд ҳамон чӣ мегӯянд тавсияи ки буд? мо вақте ки омадем ба радиои Тоҷикистон, онҷо Шаҳло Насриддинова, Фирӯза Саидова, Мушарриф худи ба радио омадан аз ки буд тавсия? аз идораи ҷавонӣ ва наврасон, ҷавонон ва наврасон ва барномае ки Шаҳло Насриддинова пешниҳод мекард. ҳамон барнома ва як вақт мо ба ҳайси иштирокчӣ дар он барнома ширкат кардем ва баъдтар моро даъват карданд ба ҳайси ровӣ. ба ҳайси ровӣ худи Шаҳло Насриддинова шуморо мо якҷоя мебурдем. як барномае ки инсон якҷоя пешниҳод мекардем. он вақт барномаи ҳамроз буд, барномаи падида буд, барнома ва як номаш меҳрофарин буд ва як вақт. хуб хулоса барномае ки дар идораи ҷавонон ва наврасон тайёр мешуд. биёед акнун аз шумо хоҳиш мекунем ки дар бораи барномаи лазиз мисли як ҳангома ки мо хӯрок омода дорем, чӣ истифода бурдем, мисли чӣ мегӯянд таблиғ. бале охирам ина барои анонс мешавад ки истифода бурд. ман метавонам ки садои кунам бо не охирам ина как ҳамчун анонс метавонем истифода барем. хуб ки масалан яке аз беҳтарин ғизоҳо барои таби болида барои меҳмонони шумо пеш аз мурғ ва пеш аз сихкабоб мастобаи беравған махсус пешниҳод аст барномаи лазиз. бале воқеан ҳамааши дигар тайёр аст. саломат бошед. беҳтарин мо ворид мекунем ан ҳамин баъзе чизое ки оли мо тайёр кардем. медонед кадомаша? оноеш ки тез мепазанд, онҳоро камакак баъдтар ворид мекунем. бале дигар он чизоеш ки бояд якҷоя, масалан қаламфури булғориро метавонем ки оли партоем ба хотири он ки ин намун маъзаи худаш мебарорад. як қисмат аз ин помидорро ҳам мепартем, як қисмат дигар камакак пиёзи сабз баъдтар мо илова мекунем. ва сирпиёзам мебинам ки шумо пӯст кардаред. метавонед ина ҳама истеъмол намекунанд. хоб лекин як чизи бисёр ҷолибам ҳаст, як чизи бисёр хушмаззаам ҳаст ва шумо метавонед ки онро дар ғизоатон истифода бубаред. агар ҷои масалан миёни ома рафтанӣ набошед, корҳои дигар надошта бошед, метавонед агар ин корро анҷом миёни ҷамъият миёни ома бошед, агар метавонед сирпиёза истеъмол накунед ки бале мо дар чанд маврид, дар ду маврид кӯшиш кардем ки кабудиёро ворид кунем. ба хотири чӣ? ба хотири он ки вале мо пиёзро ба хотири чӣ камакак дертар мепартем? ба хотири он ки дар идома камакак бояд ки мисли нимпаз боқӣ монад ва ин бисёр аҷоиб мешавад. хуб бинандагони азиз, чӣ хеле ки гуфтем имрӯз дар меҳмонӣ мо буданд рӯзноманигор Субҳон Ҷалилов ровӣ ва барои мо омода карда истодаанд. аллакай фикр мекунам ки камаш мондааст тайёр шуда то тайёр шуданаша. бале биринҷова ва десертам дар яхдон аст, фаромӯш накунем. мо десертро дар яхдон гузоштем ба хотири чӣ? ба хотире ки камакак бояд дар ҳавои сард биистад. бале хуб шумо чашидед на масъулияти намакаш бинандаи азиз ба дӯши отахон буд. намакаш отахон чашид. ба хотири он ки ман ҳамеша вақте ки намака истифода мебарем, хӯрок камакак шӯртар меояд. мо бинандаи азиз чанд дақиқа интизор мешавем. мо махсус ки пастар кардем, ҳамон плитае ки ҳаст камакак пастар кардем. ба хотири чӣ? ба хотире ки
ғизо яъне ки майда ҷӯшида роҳат, яъне лаззати бештара касб кунад ва барои оное ки истеъмол мекунанд яъне ки як фараҳ биёрад. Фараҳ биёрад, албатта. Бале, мухтарам. Хуб, интизор мешавем бинандагони азиз то омода шудани хӯрок. анакшун бинандагони азиз, вақти аз ҳама муҳими барномаи мо бардоштани хӯрок, чашидани хӯрок ва як расонидани маззаи он ба шумо. Марҳамат. мо фикр мекунем ки дигар бинандаои мо медонанд ки кай ғизо тайёр мешавад ва ин воқеан бояд ҳамин рангаш ҳамин гуна бошад, сафедча бояд бошад. Чунки аз биринҷ аст, сафеди. Не, шумо метавонед ки бо истифода аз 2-3 помидор рангша иваз кунед. Масалан, агар мо 1 дона помидор партофтем, агар мо 2-3 дона помидор мепартофтем, комилан рангаш чӣ мешуд? Иваз мешуд. Дигар мешуд, албатта, дигар мешуд. Ана. Ва медонед ҳамин ёдовар шавем ки Субҳон Ҷалилов мебурданд барномаи Лаззат. Бале. Солҳои пеш. Бале. Лаззат. Ин баъди он буд ки устод Аловдин Абдуллоев дар ин барнома кор мекарданд. Саломат бошед. Баъди он кас мо ба ин барнома ҷалб шудем ва аввалин барномаи ман бо устод Ҷурабек Муродов буд. Ҳунарманди мардуми СССР. Аввалин барнома. Бале. Як бор мечашед шумо. Марҳамат, шумо. Не, аввал шумо. Не, ма ба хотире ки паго кор даҳем да. Ин хӯрок, бале, бисёр хӯроки сабук аст. Барои онҳое ки пагоҳ кор намераванд, бояд истеъмол кунанд. Саломат бошед. Ба ин барномаи мо ҳамин хел чӣ хел маззаш? Маззаш бисёр. Хуб. Ин барномаи мо ҳамин хел барномае ҳаст ки мо меҳмонро даъват мекунем. Ҳама бошудааст ки дар хона меҳмонро даъват кунем, меҳмон худаш хӯрокаша тайёр кунад, хӯраду истеъмол кунад равад. Воқеан мо ин гуна ҳолат ҳаст ва фикр мекунам ки ҳаминам меҳмонӣ хуб аст. Бале, албатта. Нисбат ба он ки меҳмон гурусна равад ва ё ки масалан чизеро аз хоҳишҳояш барои шумо нагӯяд, бигзор худаш тайёр кунад, хубтар аст. Бинед чӣ хел маззаи маззаш хуб аст. Бале, такрорнопазир мегӯянд, дорад, ҷолиб аст, бисёр бомазза аст маззаш. Ва мо акнун десерте ки гуфтем, агар шумо ҳол гӯен, бале, онро берун мекунем. аз яхдонам гирем. Медонед, ман фаромӯш кардам. Бинандаи азиз, медонам ки Субҳон Ҷалилов хӯроки бемазза истеъмол намекунад. ин десерт воқеан барои бисёр ҷолиб аст, барои баъди ин ғизо. Мо чӣ кор кардем? Бо истифода аз ҳамун ғулачаҳои ҷуворимакка онҳоро реза кардем, чормағза майда кардем, ягон ним кило шояд ё камтар ё чанд грамм омехта кардем ва як равғани растанӣ ё сливочное масло ва камакак қиёми шир варёнка илова кардем. ва ин як десерти фикр мекунам ки бад нест, инам мумкин аст чашидан. Бале, биёед. Шумо камакак метавонед чашед, ба хотире ки ина хеле буридан лозим, баъд гирифтан лозим дар табақча. лекин варианти беҳтарин фикр мекунам ки чӣ аст? варианти беҳтарин ҳамин ғизои ки ҳамин ғизои бисёр бо истифода аз ҳамин кабудиҳои кишвар тайёр кардаамон шуд. Бовар кунед, бисёр ҷолиб аст. Медонед, бинандагони азиз, дар ин десерт яъне истифода бурдем ҳамун ғулакчаҳои ҷуворимакка, варёнка, чормағз, равғани растанӣ, кӯбида ва равғани растанӣ. бинандаи азиз, ин барномаи лазиз буд. Умедвор ҳастам ки роҳатон болида аст, умедворам ки вақтатон хуш аст, умедворам ки дар ине ки ё имкону хоҳиши тайёр кардани ин ғизоҳоро доред. Ва ман фикр мекунам ки хушбахтии мардуми Тоҷикистон ҳамин аст ки мо дар як кишвари биҳиштосо зиндагӣ мекунем ки 4 фаслаш воқеан табобатӣ аст ва гӯё ки як медонед як осоишгоҳ дар рӯи замин аст воқеан ҳам кишвари мо. ва ин гиёҳу растаниҳову меваву сабзавоте ки инҷо мебинед ҳамагӣ бо офтоби бисёр ҷонфизои Тоҷикистон парвариш шуданд. хуб дорои витамину минералҳои зиёд ҳастанд. фақат бояд ҳамин гуна ғизои тоза, ғизои ҳалол, ғизои комилан бедору истеъмол кард ва онро дар рӯи дастурхон барои фарзандон гузошт. хуб фикр мекунам ки
барномаи мо барои шумо писанд омад. Барои ҳамаи шумо дастурхони ин гуна зебо, барои шумо муваффақият, комёбиро орзу дорем ва умедвор ҳастем ки барномаҳои телевизиони Сафинара ва махсусан ин барномаро бо Отахон шумо пайваста тамошо мекунед. Саломат бошед, Кайсуфон. Ина ман начашидам. Де. Ҳозир Як бор чашем кун. мечашем. Ина ман баъд аз барнома баъд истеъмол мекунем. Бисёр аҷоиб аст. Бале. Саломат бошед. Хуб, бинандагони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз дар меҳмонӣ мо буданд Супон Ҷалилов, ки бисёр як хӯрокҳои болаззат, десерти болаззат омода намуданд. Саломат бошед. Як бори дигар миннатдории хешро аз номи худам, аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина ба шумо баён мекунам, мерасонам ки шумо даъвати моро асос пазируфтеду вақти худро ҷудо намудеду омадед. Ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. ба ҳамаи шумо муваффақият ва дар хонадони шумо хушбахтӣ, хурсандӣ, ҳамин хел дастархони пур аз файзу пур аз неъмат мехоҳам. Хайр, то барномаҳои оянда. Зинда бошед.